салом бинандагони азиз, ба мо шумо маълум аст ки дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати кишвар пешниҳодҳои зиёди сатҳи байналмилалиро ба созмони милали муттаҳид арза доштанд ки дар саросари ҷаҳон онҳо бевосита қабул гардидаанд ки мавзӯи масъалаи мазкур бештар ба об, иқлим вобастагӣ дорад. солҳои охир албатта маълум гардида истодааст ки мушкилоти глобалии сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба иқлим ва об бевосита мушоҳида мегардад. сар карда аз соли 2003 ҳамчун соли оби тоза, солҳои 2005-2015 об барои ҳаёт, соли 2018-2028 об барои рушди устувор ва инак мо соли гузашта яъне соли 2024 аз ҷониби ҳукумати кишвар хоса пешвои муаззами миллат дар самти ҳифзи пиряхҳо низ пешниҳоди саривақтӣ ба созмони милали муттаҳид карда шуд ва бо ҷонибдории зиёди давлатҳои ҷаҳон масъалаи мазкур қабул гардид ва минбаъд ҳамасола санаи 21 март ҳамчун рӯзи ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад. мусаллам аст ки имрӯзҳо пойтахти кишвари мо шаҳри душанбе ба макони баргузории конфронси сатҳи байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи пиряхҳо табдил ёфтааст ва 2500 нафар намояндагон зиёда аз 80 кишвари сатҳи ҷаҳонӣ дар конфронси мазкур ширкат варзида истодаанд ва боварӣ ҳаст ки вобаста ба масъалаи мазкур як муколамаи бисёрам хубе сурат мегирад ва имконоте ҳаст ки дар ин масъала таҳлилҳои илмиву тадқиқотӣ гузаронида шуда минбаъд мо устодон омӯзгорон дар қисмати корҳои илмӣ тадқиқотӣ аз онҳо хуб истифода барем. ба хотири масъалаи мазкур мо имрӯз дар барнома устоди омӯзгори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон номзади илмҳои кишоварзӣ муҳтарам абдуллозода одилҷонро даъват намудем то ин ки вобаста ба конфронси баргузоршуда истодаи вобаста ба ҳифзи пиряхҳо чанде андешаронӣ намоянд. мехостам вобаста ба ҳадафи конфронс чанде фикрҳои худро баён менамудед. ташаккури зиёд. имрӯз боиси сарфарозист ва хурсандист ки дар ҷумҳурии тоҷикистон кишвари азизи мо пойтахти маҳбуби кишвар душанбешаҳр конфронси сатҳи байналмилалӣ шуда гузашт ки дар он чуне ки шумо қайд кардед зиёда аз 80 давлати дунё ва зиёда аз 2500 нафар дар ин чорабинии муҳими сиёсию давлатию иқтисодию иҷтимоӣ онҳо иштирок карданд ва аввалин ташаббуси пешвои муаззами миллат буд ки дар созмони милали муттаҳид ин масъаларо баррасӣ намуданд, яъне масъалаи ҳифзи пиряхҳоро баррасӣ намуданд ва давлатҳои дунё онро ҷонибдорӣ намуда аввалин конференсия дар сатҳи байналмилалӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе мо шуда гузашт ки ҳадафи асосии он ҷалб кардани ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳифз кардан ва аз гӯем ки мусоидат кардан ба ин гӯем ки як захираи беҳамтои табиат ки барои ояндаи танҳо ҷумҳурии тоҷикистон балки ба тамоми қишрҳои ҷомеа ва тамоми давлатҳои дунё ин ҳифзи пиряхҳо бисёр ҳам саривақтӣ аст. чунки имрӯз захираҳои табиӣ аз он ҷумла пиряхҳои мо барои рушди минбаъдаи иқтисодӣ ки яке аз ҳадафҳои рушди устувор ин таъмини аҳолии сайёра бо оби ошомиданӣ ҳаст ки имрӯз ба ҳамагон маълум аст ки зиёда аз 2 миллиард нафар аҳолии сайёраи замин аз оби ошомиданӣ танқисӣ мекашанд ва ба ин масъала бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд ва қаддомаи панҷуме ки аз ҷониби пешвои муаззами миллати мо ба ин самт равона карда шуд албатта аз аҳамият холӣ нест ва яке аз ҳадафҳои дигари ин конференсияи сатҳи байналмилалӣ аз он иборат буд ки мо олимони соҳаро ба ҳифзи пиряхҳо ва ба корҳои таҳқиқотии экологӣ
ва муҳити зист онҳоро ҷалб намоем. Ва имрӯз табодули афкор миёни зиёда аз 80 давлати дунё сурат гирифт, ки ин ба манфиати кор аст ва дар оянда таҳқиқоти саривақтии пиряхҳо ба роҳ монда мешаванд, ки барои на ин ки Тоҷикистон, балки барои тамоми минтақаи дунё як саҳми арзандаи худро мегузорад. ҳоло аз маълумотҳои омориам бармеояд, ки зиёда аз 80% обҳое ки яъне дар назар дорам оби нӯшокие ки ба минтақаи Осиёи марказӣ ҷорӣ мешавад, аз пиряхҳо ва аз кӯҳсори Тоҷикистон аст. Дар ин қисмат чӣ мегуфтед? Агар ман боварӣ дорам, ки ҳамин гуна сатҳи конферансҳо муколамаи бисёр ҷиддӣ сурат бигирад, имконияте дорад, ки мо дар ин қисмат ан ҳамин масъаларо ҳифз намоем ва тавонем, ки ба ҳамсоя кишварҳои худ ин оби нӯшокиро таъмин карда тавонем. Дар ин қисмат шумо чӣ андеша доштед? имрӯз Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ бо ташаббусҳои беназири пешвои муаззами миллат шинохта шудааст ва имрӯз яке аз ин ҳадафҳо ки гуфтем, чуноне ки дар боло қайд кардем, Тоҷикистон ки дорои захираҳои обӣ аз он ҷумла пиряхҳо ҳастанд, ки дар гуфта мешавад, ки зиёда аз 14 000 пирях дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуда буданд ва чанд соли охир 1000 пирях аз байн рафтааст, ки ин боиси бисёр нигаронӣ аст. Дар воқеъ имрӯз ин 6% масоҳати ҷумҳурии Тоҷикистони моро ки пиряхҳо ташкил мекунанд ва аз он ҷумла дар 60% ташаккулёбии обҳои Осиёи марказӣ дар ҷумҳури мо ташаккул меёбанд ва он метавонад, ки ба тамоми қишри минтақа, яъне ки минтақае ки имрӯз мо дар Осиёи марказӣ қарор дорем, ва тамоми Осиёи марказӣ таъсири манфии худро гузорад. Яъне вақте ки аз мо об ҷорӣ нашавад, поёноби мо метавонад, ки аз об танқисӣ шаванд. Аз он ҷумла имрӯз барои мо маълум аст, ки яке аз фоҷиаҳое ки фалокатбор аст ва имрӯз аз фоҷиаҳое ки имрӯз ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, ин фоҷиаи баҳри Арал аст, ки дар ин хусус пешвои муаззами миллат дар ин хусус ҳам ташаббусҳои беназири худро ташаккул доданд, пешниҳод карданд ва аз он ҷумла барои ҳифзи аз байнравии, яъне ки баҳри Арал чораҳоро аввалин шуда он кас андешиданд ва албатта баҳри Арал як баҳри хурде дар Осиёи марказӣ мо ҷойгир аст, ки он метавонад, ки на танҳо ба Осиёи марказӣ метавонад ва тамоми минтақаи дунё таъсири манфии худро расонад. Чунки яъне ҳангоми барои мо маълум аст, ки имрӯз тамоми дар дохили обҳое ки мо ҷорӣ мекунем, яъне ки аз мо ҷорӣ мешаванд, албатта ки дар поёноб, яъне ки онҳо ба баҳр рафта мерезанд ва дар дохили баҳр ҳар гуна моддаҳое ҳастанд, ки масалан аз он ҷумла намакҳое ҳастанд, ки онҳо метавонанд, ки ба атмосфера бо воситаи шамол ё бодҳо ба атмосфера паҳн шаванд ва на танҳо онҳо ба яъне Осиёи марказӣ метавонад то тамоми дунёро фаро гирад ва ин ҳам боиси азбайнравӣ ва тағйирёбии иқлим мегардад. Яке аз сабабҳои тағйирёбии иқлим, яке аз сабабҳое ки имрӯз ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, ин моддаҳои газҳои гулхона ҳастанд, ки дар ин масъала, яъне барои аз ҷиҳати баровардани партовҳои газҳои гулхонаӣ Тоҷикистон дар ҷои имрӯз 130 давлат қарор дорад. Яке аз давлатҳои осебпазир мебошем, ки барои мо аз дигар минтақа барои мо ифлосиҳо ворид мешаванд, ки ин ба обшавии пиряхҳои мо мусоидат мекунад. Бинобар ҳамин имрӯз мо иқдом гирифтем, ташаббус кардем, ҷаноби олии пешвои муаззами миллат иқдоми худро пешниҳод карданд, то ин ки ин иқдом яъне ҷонибдорӣ гардад ва албатта ҷомеаи ҷаҳонӣ моро дастгирӣ карданд ва имрӯз дар сатҳи байналмилалӣ як конференсияи бонуфуз гузаронда шуд, ки ин боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. дуруст қайд кардед. Солҳои охир дар асл ҳукумати Тоҷикистон ҳам ҳадафи стратегии худро дар қисмати саноатикунонӣ бо сурати иқтисодии кишвар равона карда истодааст ва мо бараллом мушоҳида шуда истодаем, ки рӯз то рӯз корхонаҳои гуногуни саноатӣ рӯи кор омада истодаанд ва ба ин васила маҳсулотҳои гуногунро истеҳсол мекунанд, ки ҳам ба хотири таъмини бозори дохилӣ ва ба хотири пешниҳод кардан ба бозори ҷаҳонӣ ва пайдо кардани бозорҳои минтақа равона гардидаанд.
андешаи шуморо мехоҳам бибинам ки дар ин қисмат дар конференс чӣ масъалаҳо рӯи кор меоянд, чунки бо зиёд шудани коргоҳ корхонаҳои гуногуни саноатӣ албатта аз як тараф рушди иқтисоду рушди иҷтимоиёти мамлакат чанде боло меравад, вале ин масъала ба табиат, ба иқлим, ба экология чӣ гуна зарарҳоро оварда метавонад ва аз ҷиҳати иқтисодӣ имконияте ҳаст ки мо кадом як масъалаҳоеро пешгирӣ намоем то ин ки ҳадди ақал таъсири он ба экология, ба муҳити зист ва аслан ба обшавии пиряхҳо камтаре таъсир расонда бошад. имрӯз бо ташаббуси пешвои муаззами миллат ки имрӯз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбеи азизи мо ки барои мо ҳамагор аллакай маълум аст ва имрӯз яке илм исбот намудааст ки имрӯз ифлосиҳои асосиро дар табиат ин нақлиёт мебаровардааст. Яъне илм олимони ҳамин соҳаи ҳифзи муҳити зист муайян сохтанд ки 80% ифлосиҳоро ба фазо нақлиёт мебаранд ва имрӯз ташаббуси пешвои муаззами миллат бар он равона карда шудааст ки имрӯз мо бояд ки нақлиётҳои аз ҷиҳати экологиро тозаро ба роҳ монем. Аз ин лиҳоз дар ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023 ва 37 қабул шуд ки ин ҳам яке аз ҳадафҳои рушди устувор ва ҳадафҳое ҳаст ки барои манфиати ҳифзи муҳити зист, барои аз байн нарафтани экосистемаҳои табиӣ равона карда шудааст. Ва албатта дар ҷумҳурии мо нақлиётҳое ки барои ҳифз кардани муҳити зист мусоидат мекунанд оварда шуданд ва имрӯзҳо ояндаҳои наздик бояд ки нақлиётҳоеро ташкил намоем ки онҳо аз ҷиҳати экологӣ тоза бошанд. Ва дар санъати кунодӣ бо суръати мамлакат албатта имрӯз технологияҳоеро ҷорӣ кардан мумкин аст ки онҳо аз ҳамон партовҳое ки аз корхонаҳо бароварда мешаванд онҳоро дубора коркар кунанд. Яъне ки ба таври агар гӯем илмӣ гӯем агар яъне ки асбоб ё таҷҳизотҳоеро мо бояд ташкил намоем ки барои аз байн бурдани ҳамин партовҳо мусоидат кунад. Бинобар ҳамин дар санъаткунӣ бо суръат ин идома меёбад ва ҳифзи муҳити зист низ аз ҳисоби корхонаҳое ки онҳо ба атмосфера партовҳоро кам мебаранд онҳоро ба таври илмӣ яъне ки тадқиқотҳо бурда истоданд ва албатта ин барои пешгирӣ гӯем ки ҳифзи муҳити зист мусоидат мекунад. дуруст қайд кардед. ҳоло дар замони зиндагӣ дорем ки дар асл ҳамчун замони рушди техника ва технология аст ва боварӣ дорам ки бояд дар ин қисмат дилхоҳ коргоҳу корхонае ки дар қисмати соҳаи саноат ба кор шурӯъ мекунанд бояд аз ҳамин гуна технологияҳои замонавӣ истифода барад. Аз як тараф албатта ин барои истеҳсоли саривақтии моли маҳсулот, аз тарафи дигар анамон кам ихроҷ намудани газҳои гулхонаӣ ба атмосфера, ба ҳаво ва ба ин васила яъне таъсири анамин корхонаҳо кам таъсир расонидан ба иқлими тоҷикистони азизи мо аст. Ҳамин нест? Яке аз давлатҳои осебпазир ҳастем. Давлатҳое ки дар минтақаи атроф гӯем ки атрофи мо ҳастанд онҳо бештар ба муҳити зисти мо таъсирҳои манфии худашонро бештар мерасонанд. хуб мешуд ки технологияҳоеро ҷорӣ намоянд ки онҳо ҳамон партовҳоро коркар кунанд. ё худ дар ҷумҳурии мо имрӯз ба таври бояду шояд бояд қонуне қабул карда шавад ки мардум бештар ба ҳамин чиз таваҷҷӯҳ кунанд. Яъне мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин бор баъди соҳибистиқлол гардидан қонуни ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи ҳифзи муҳити зист 27 декабри соли 1993 қабул кардем. баъдан ба онҳо тағйироти иловаҳо ворид кардем ва охирон маротиба соли 2011 бо таҳрири нав яъне ки қонун дар бораи ҳифзи муҳити зист қабул шуд. Инчунин дар баробари ҳамин имрӯз зиёда аз 40 қонуну кодексро дар соҳаи ҳифзи муҳити зист қабул гардидааст ва ҳадафи асосии ин қонун гуфтем ки ҳадафҳои асосиаш ин ташкил кардан яъне рушди иқтисодӣ овардан иҷтимоӣ ва рушди экология аст ки бояд ки ҳамин қонун ба танзим зарурат. ба ғайр аз он мо дар ҷумҳурӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маърифати экологӣ фарҳанг ва дониши экологӣ яъне қонуне қабул кардем ки ин ҳам ба маърифат баландбардоштани маърифат фарҳанги экологии шаҳрвандон мусоидат мекунад. Вале мутаассифона имрӯз мо баъзе ҳолатҳоеро вом мехӯрем ки онҳо бисёр нигаронкунанда ҳастанд ва онҳо метавонанд ки ба гӯем ки маърифати мо таъсири худро расонанд ва бисёр ҳам хуб мешуд ки мо як умуман ба фазои илмӣ бештар рӯ орем ва аз технологияҳои муосир аз ҷаҳони муосир
ки имрӯз глобализатсия яъне ки ҷаҳонишавӣ мо ҳам босуръат бояд ки ташаккул ёбем, яъне бештар ба илм, ба фарҳанг ва дониш бештар рӯ биёрем. ҳоло дар қисмати стратегия сухан кардед, стратегияи иқтисоди сабз барои солҳои 2023-37 ва дар он стратегия агар муаллими азиз диққат дода бошед, аз се қисмат, яке қисмати иқтисодӣ, дигаре иҷтимоӣ ва экологӣ тақсимбандӣ гардидааст ва зина ба зина даст ёфтан ба ҳамин қисматҳои стратегия ман боварӣ дорам ки ба анамон нишондоде ки пешвои муаззами миллат дар паёми худ қайд карданд ки то соли 2037 тоҷикистони мо пурра ба иқтисоди сабз мегузарад, мо боварӣ дорем ки ба ин нишондод хоҳем гузашт. Вале дар ин ҷа дар қисмати иқтисод бинед, ҳоло давлати мо дар баробари дигар давлатҳои сатҳи ҷаҳонӣ истеҳсоли нерӯи барқеро пешниҳод карда истодааст ки аз ҷиҳати экологӣ тоза аст. Бинед мо бештар дар як минтақаи ҷойгир ҳастем ки имконият дорем ки анамон нерӯгоҳҳои обию барқиро бештар ташкил намоем ва истеҳсоли нерӯи барқро зиёд намуда на ин ки Тоҷикистон, балки ба давлатҳои дигар низ ба фурӯш бароварем ва ба ин васила ба буҷети давлат маблағҳои зиёдеро низ сафарбарӣ намоем. ҳоло бинед аз ҳамон иқтидори мавҷудаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки зиёда аз 500 миллиард киловатт-соат иқтидор, яъне потенсиали истеҳсолӣ дорем, мо танҳо дар ҳаҷми то 27 миллиард киловатт-соат танҳо истеҳсоли нерӯи барқро карда истодем. Дар ин қисмат мехостам ки агар фикр мекунам ҳамин конфронси саривақтӣ аст ки агар ҳамин масъала ҷиддитар таҳлил аз ҷиҳати илмӣ тадқиқот бурда шавад, фикр мекунам барои дар оянда зиёд кардани истеҳсоли нерӯи барқ ба мо имконият медиҳад. Стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023 ва 37 барои мо се самти асосиро пешниҳод намудааст ки яке аз самташ яъне ки иқтисодиёт, дуюмаш иҷтимоиёт, сеюм ва экология. Яъне барои ҳифзи муҳити зист албатта манбаъҳо ё механизмҳои лозиманд ки онҳо бештар ба рушди иқтисоди сабз яъне ки тараққиёти он гуфтем ки мусоидат намоянд. Тоҷикистон дорои захираҳои обии бой аст ки дар ҷумҳурии мо зиёда аз 947 дарё, 1300 кӯли калони хурд ва 6 обанбори калонтарин дар миқёси ҷумҳурии мо дорем ва онҳо аз ҷиҳати экологӣ ба таври яъне ки экологии тоза мо онҳоро ба таври мустақим метавонем ки истифода барем. Яъне онҳоро бе ягон таъсироти манфӣ ягон техника ва ё технология мо онҳоро дуруст пеш аз оне ки масалан мо тараққӣ кунем, рушд кунем, албатта барои мо ҷомеаи солим лозим аст. Ва аз ҳамин обҳое ки мо истифода мекунем, ҷомеаи мо истифода мекунанд ва барои солимии ҷомеа пеш аз ҳама мусоидат мекунад. Ва дигар ин ки барои рушди устувори иқтисодии мо аз ҷиҳати экологӣ нерӯи барқро ҳосил мекунем. Масалан гирем имрӯз дар кишварҳои пешрафта илм исбот кардааст ки зиёда аз 50-55 то 60% нерӯи аз ҷиҳати гӯем ки захираҳои сӯзишворӣ аз он ҷумла нефту, газу, ангишту, дигар моддорҳо ба ҳайси истифодаи сӯзишворӣ истифода мекунанд. Аммо дар ҷумҳурии Тоҷикистон хушбахтона ин чиз дида намеёбад. 98% яъне захираҳое ки мо дорем, нерӯе ки мо мегирем аз ҳисоби об гирифта мешавад. Дар баробари ҳамин дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкониятҳои истифодабарии бод ё шамол ва инчунин нурҳои офтобӣ ки имрӯз панелҳои офтобӣ ҳам дар мо имрӯз рушд карда истоданд, аз онҳо истифода буданмон мумкин аст. Барои ҳамин Тоҷикистон дар ояндаҳои наздик барои ҷалб кардани сармояҳои хориҷӣ ва пурра ба даст овардани он нерӯҳое ки барои экология, барои ҳифзи муҳити зист ва барои рушди устувори иқтисодии мо мусоидат мекунанд, ҷалб кардани сармояҳои хориҷӣ аст. Ки имрӯз Тоҷикистон яке аз кишварҳои рушд карда истода мебошад, бинобар ҳамин ҷалби сармояҳои хориҷӣ барои мо бештар хуб аст. албатта ҳатто дар арсаи байналмилалӣ ба хотири ҳифзи пуряхҳо имрӯзҳо фонди
ҳифзи пиряхҳо ташкил шудааст, ки ман боварӣ дорам дар ҳамин қисмат низ дар конфронси мазкур суҳбатҳо ва андешарониҳо карда мешавад ва ба хотири дар оянда ҳифз намудани пиряхҳо дар саросари ҷаҳон ин фонд албатта маблағҳои ин фонд сафарбарӣ мегарданд. Вале мехостем як қисмати дигарро дар ин ҷо гуфта бошем, ки яъне ки бинед мо дар қисмати истеҳсоли нерӯи барқ гуфтем, об гуфтем, ки аз ҷиҳати экологӣ тоза аст ва ба Тоҷикистон ба мардуми мо пешниҳод мешавад ва мо агар рафту бештар истеҳсол кардем метавонем ба хориҷи кишвар низ пешниҳод карда бошем ва маблағҳои хуберам ба қисмати даромади буҷаи давлатӣ таъмин кунем. Вале ҳоло дар конфронси сатҳи байналмилалие ки шуда истодааст, дар баробари ин масъалаҳо инчунин ман фикр мекунам туризми экологӣ низ рушд мекунад, чунки вақте ки ба ҷумҳурии мо бештар аз 80 давлати дунё ташриф овардаанд, ман боварӣ дорам, ки онҳо аз табиати зебои мо, аз иқлими мо, аз ин кӯҳҳои сарбафалаки мо, аз ин фазои хубе ки мо дорем фикр мекунам дидан мекунад ва ҳоло бибинед давлатҳои зиёде ҳастанд, ки аз соҳаи туризм маблағҳои зиёдеро ба буҷети давлаташон таъмин мегардонад. Яъне дар ин қисмат шумо муаллими азиз қайд мекардед, ки мо боз чӣ гуна имкониятҳое дорем, ки барои мардуми ҷаҳон пешниҳод карда бошем, то ин ки ба ин васила, яъне ба василаи намин табиату иқлиму фазои худ ҳам мардуми хориҷи кишварро ҷалб карда бошем ва ҳам сармояи хориҷиро ба кишвари хеш ҷалб карда бошем. дар воқеъ имрӯз Тоҷикистон кишвари беҳишдосо аст ва яке аз ҳадафҳои стратегияи рушди иқтисоди сабз ҳам рушди сайёҳии экологӣ ба шумор меравад. ва имрӯз Тоҷикистон дорои захираҳои рекреатсионӣ аст, ки захираҳои рекреатсионӣ ин захираҳое ҳастанд, ки дар ҷумҳурии мо зиёда аз 5% ташкил менамоянд. ва ин албатта ба кишварҳои то ҳатто ба кишварҳои абарқудрат баробар аст. ва азбаски ҷумҳурии мо яке аз ҷумҳуриҳои рӯ ба тараққӣ ҳастем, мо бештар бояд бештар такя кунем ба соҳаи туризм. ва замин соҳаи туризм ё соҳаи рекреатсионии мо ин як соҳаи бисёр ҳам сердаромад ҳаст, ки дар солҳои наздик мо аллакай ҳис мекунем, ки бинобар сабаби сулҳу субот, тинҷиву амонӣ ки дар ҷумҳурии мо пойдор аст, яъне ки имрӯз дида мешавад, сафи сайёҳатчиёни хориҷӣ ҳам дар мо хеле назаррасанд. ва имрӯз албатта ки худи соҳаи рекреатсия аз ду соҳа аз ду таркиб ёфтааст, яъне соҳаи захираҳои табиӣ, ки дар ҷумҳурии мо зиёда аз 200 чашмаҳои шифобахш ҳастанд, ки онҳо ба тамоми бемориҳо даво мебахшанд. ва қисме аз сайёҳони мо албатта ба ҳамон чашмаҳое ки барои онҳо тавбат мебахшад, ба онҳо рафта сафар мекунанд. ва дуюм ин ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз минтақаҳои сайёҳӣ ҳастанд, ки онҳо масалан шахсоне ҳастанд, ки сайёҳоне ҳастанд, ки онҳо ба кӯҳнавардӣ шавқу рағбат доранд. онҳо ба қуллаҳое, ки яке аз қуллаҳои баландтарини мо, ки имрӯз қуллаи Исмоили Сомонӣ аст, яке аз қуллаҳои зеботарини мо ҳаст, аз ин ҷо дидан менамоянд. ва гӯем, ки дар ҷумҳурии мо инчунин олимони соҳа ҳастанд, ки ба таҳқиқотҳои илмӣ сару кор доранд ва аз он ҷумла мо ҳам дар таҳқиқотҳои худ, яъне ки бо олимони хориҷӣ, аз он ҷумла бо Россия, гӯем, ки ба Бошкирдистон ва дигар олимони соҳаҳои табиатшиносӣ кору фаъолият мебарем ва онҳоро ба ин минтақаҳо ҷалб кардаем. ва имрӯз дар оянда туризми экологӣ ҳам ба назар мерасад, ки хуб тараққӣ карда истодааст. давлатҳои ҷаҳон имрӯз ба анамин пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр диққати аввалиндараҷа доданд ва олимони соҳаи худро фикр мекунам ба конфронс сафарбарӣ карданд, то ин ки як муколамаи илмие сурат бигирад, ки тавонад на ин ки барои як ҷумҳурии Тоҷикистон, балки барои тамоми ҷаҳон он тавонад чӣ кор кунад, хизмат карда бошад. ман ташаккур мегӯям аз фикру андешароние ки вобаста ба конфронси мазкур ва вобаста ба стратегияи рушди иқтисоди сабз муаллими азиз шумо доштед.
албатта имрӯз пойтахти кишвари мо шаҳри Душанбе ба макони баргузории конферансҳои сатҳи байналмилалӣ аз қабили конферанси сатҳи байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи пиряхҳо табдил ёфтааст. боварӣ ҳаст ки дар ин конферанс тадқиқотҳои илмӣ, андешаҳои илмие сурат мегиранд ки тавонанд барои дар оянда ҳифз намудани пиряхҳо, ҳифзи муҳити зист ва дар маҷмӯъ барои омӯзиши анамин иқлими саросари ҷаҳон фикр мекунем андешаҳои хуб пайдо мешаванд ва ҳар як нафаре ки мехоҳад дар қисмати иқлим, об, намедонам ҳифзи пирях корҳои илми тадқиқотие сурат бигирад, корҳои илми тадқиқотие ки барад метавонад аз ин натиҷаҳои конферанс истифода барад. боварӣ дорем ки Тоҷикистон дар минбаъда низ ҳамчун ташаббускори сатҳи байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи пиряхҳо боқӣ мемонад ва давлати мо имкониятҳои зиёде дорад ки вобаста ба масъалаи мазкур чунин сатҳи конферансҳоро доир карда бошад. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо иштирок доштанд устоди донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, номзади илмҳои кишоварзӣ Абдуллозода Одилҷон. Ташаккури зиёд. То дидор.